Assalomu alaykum do'stoni aziz. Xush omadid ba kanali Abzor 07. Навори имрӯзаи мо давоми проекти ман. Ин қисми сеюм мебошад. Мо пештар навор карда будем ин чӣ хеле хона мешавад, проекташ чӣ хеле ва расходи ин чанд қадар шуд то ҳозира гап мезанем. Хоб инҷа 4 хона мешавад. Ман ин таги 2 хона падоа. Инҷа коридору коридор медорояд, якум, дуюм хона медорояд, баъд рост ба душавой мешавад, баъд ман ин майда як хонаи дига. Ин меҳмонхона бошад, алоҳида дар мешавад. Ман инҷа лесинса мебарояду рост як меҳмонхона, баъд инҷа ба дари коридор мешавад. Ин проект то ҳозира чанд сум расход шуд ва кора чӣ хел кардем нишон медиҳам. Хуб, аввал ман инҷаро котлован карда кандем. Ҳозир монолит тагаш подвал. Хуб, подвали мо баландиш 220 шидагӣ. Хуб, ай қафо мана инҷа лестница мешавад, поён мебиёду. Ман инҷа камтар мебардорам бетонкати. Уна дари подвал. Инамин дари подвал мешавад. Подвали мо баланда. Хуб, хона гуфтем 4 хона иборат. Бетон. Размери бетон 30 см рехтем. Бисёр ҷоба чил мекунад. Мо 30 кардем. Ай архитекторо ай прорабо пурсидем ки ам хел кинем мешавад. 100% мешде. Барои ки мисол ғиш мечинем, кирпич пухта. Размераш 25 мешавад вай. 25 бошад, зиёдтиш дар кор не. Ҳам эконом, ҳам ягон зарар надорад размери 30. Хуб, аввал падушка рехтем. Таги подвал баям падуш рехтагием. Таги инҷаям падуши мо паҳмиш 60, баландиш ҷои баландиш 30, дигарош мумкин 40-45 ам омадагия. Ан окей. Баъди падуш 120 бетон рехтем. Барои чи баланд? Барои он ки хавли мо пас, унамон берун куча ба дайро гузаштагӣ, яъне ҷивор, яъне ови хона, яъне ови кириша, ҳама ов бояд берун бирояд. Ай унҷа баланд аст, чем инҷа. Барои аввал ин тарафа мебардорем, унҷа укуло мешавад. Хуб, бетон ба 4 та армировка вай карда, арматури размери 14 партофтагием. Ман ин бетоноба монолит ба бошад, размери 14 кати 12 алдараш кардем. Яъне як ряд 14 рафтагӣ бошад, ай болош размери 12 рафтагӣ. Инам хели 20 ба 20 карда чиндем арматура. Баъд монолита рехтем. Хуб, баъд таги подвал ба инҷа 2 та окошка шудагӣ, форточка мана. Размери 120 ба 60. Якта инҷа, якта унҷа. Нами хели ин проекти хонара дар телеграм группа дорем. Онҷа партофта мондагием ки дар кор бошад биромада мегирем. Хуб, то ҳозира чанд пул расход шуд? Обши акун кубаша намедонам. 4 кам аст қум рафт барои бетон. 3 кам аст санг. Санга гуфтем нархш 1000 сомон мебиёранд. Қим бошад 450-500 сомон. Амхел. Арматур гирифтем, арматур рафт. Хоб чи? Хоб барои Samsung инҷа котлован кандем. Во хона буд, унҷара вай карда гирифта инҷа паҳн кардем. Хулоса то ҳозира 45000 сомон расход шуд. Анакун ин ба ҳозир засбка мебиёрем. Коридора пур мекунем, ман хонара пур мекунем. Ман хонаи дигариша пур намекунем, камтар дигар мегирем. Инҷа подвал карда мемонем. Подвал баланд намешавад, мумкин то 1.5 мешавад. Барои ҳавай ина мондем. Инҷаро пур мекунему, баъд ғишт мечинем. ғишт як таги мечинем. Хуб, ман инҷа бо перегородка мешавад.
ana 45,000 so'm to hozira расход шуд. расходи мондагӣ акун бо оянда ҳисоб мекунем. ғишт мебиёрем, ғиштро намедонем аз куҷо мегирем, вале аниқ нест, куҷош нағз бошад аонҷа мебиёрем. нархша баъд мегӯем ки чанд пулай. баъд гуфтем ман инҷа дута мобайнда як коридору якта дута хона мешавад. баъд хеле як хонаи меҳмонхона мешавад. баъд он кӯпригайку дарвоза таги девори ҳамсоя мешавад. ин пара мешавад. ман инҷа баъд камтар ҳавлӣ мемонад. ин ҳавлӣ мо калон буд, тақсим карда гидем. инҷа хонаи барои додарам шудестай хонаи ман тараф мешавад. манам хеле гап нарх навоша гуфтем ки хеле савол дошта бошед баъзам нависед, имкон қадар ҷавоб метиҳам. ва ба инҷа як шикофак мондем ки душавой ба чӣ мекунем, унҷа душавой мешаваду обш ҳаминҷа мебиёду. баъд ӯ кунҷ ба як колодиси чуқур меканему барои вайфда канализатсия. ҳамин гап. баъд барои апалавкаш мо тайёр апалавка харидем. яъне тахта гирифта ӯ апалавка насохтему, чӣ кардем, тайёр апалавка гирифтем. баравай битонимо хеле рост буромадагӣ. падала нишон диҳам. барои апалавка то ҳозира 2000 сомон расход шуд. барои апалавка агар шумо тахта гирифта тахта мекунам гӯед, расход бисёр мешавад. ман ин балкҳо худ мода буд, ман ин тахтаҳо инами дигарош ва апалавкаи тайёр. якта апалавка 7 сум 8 сум як рӯзба арендаш. размераш 1 ба 3 метр. анамиқа подвали мо баландиш бинед, хеле баланд. дастам базур мераса. қадима инамиқа будай. хоб мана падуш, баъди падуш бетони мо 2 метр зиёдтар. падушам як 30 сантиметр, ҷои камаш 30 сантиметр ки баланда мебурад. ина форточка мо бидем 120, баландиш 60. мумкин инҷа ягон тренажерный зал кунем мешавад. инҷа иншаллоҳ ҷои соз мешавад. инҷа агар видеои мо маъқул шудагӣ бошад, давомиша бирорем ё не, дар комментария хатман бинависед. чанд қадар комментария зиёд бошад, ҳамин давомиша бирор гуфтагӣ иншаллоҳ мебирорем. ва бо дар бораи чӣ маълумоте нависед. саломат бошед то видеои оянда.